кардани видеомон як канали бародари тоҷикамон Таҷикистан кулинарӣ, яъне пухтупазҳои бародари тоҷики худмон ки дар шаҳри Германия зиндагӣ мекунанд, беҳад торту кулчақанду шириниҳои болаззат доранд. Канали нав. Марҳамат дар омада обуна шавед, ёру дӯстоӣ даъват кунед. Иншоалло боз бо дастгирии шумо ин бародари тоҷикамоям пеш миранд. беҳад дастпухтои болаззат фаҳмо доранд. Марҳамат дар омада обуна шуданро ҳатман фаромӯш накунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салом дӯстон, хушомадед ба канали пухтупазҳои хонагӣ. Мо имрӯз ҳамроҳ як намуд болишка бо сосиска барои фарзандон тайёр мекунем. беҳад мулоим бо лаззат мебиёд. маҳсулоти лозима барои мо 200 мл шир гирифтам, 200 мл об. метавонед фақат об истифода баред, шир лозим нест. 1 кило орд, 1-2 қошуқ шакар, 1 қошуқча намак, 100 мл равғани растанӣ ва 1 қошуқи калон дрожж лозим аст. анҳамин маҳсулотҳо барои тайёр кардани хамираш лозим аст. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. худованд кори мо ба файзу барака ва обрӯтият. мана шир, обумои гирифтем, намак, шакарша бисёр намкунем, хай ширин шавадам, хуб не. на равғани растанӣ, метавонед ҷош ба равғани маскаям истифода баред. мана 1 қошуқи калон дрожж лозим аст. ҳамаи маҳсулотҳои хушкро об мекунем. мана орда ҳамроҳ кара шурӯи хамири сахтакак тайёр мекунем. мана чӣ гуна мебинед хамири мо ҳам тайёр шуд. нигоҳ кунед, хеле сахтакак шавад бояд. мо ина 1.5 соат 2 соат нигоҳ медорем, варам кунад, баъд тайёр мекунем. боша пошта нигоҳ медорем. чӣ гуна мебинед хамири мо ҳам дам гирифт. нигоҳ кунед ман чӣ хел хушро варам кард. бояд анамин тав варам кунад хамири мо. мо ина ба зуволачаҳо тақсим мекунем. мана ба зуволачаҳо тақсим мекунем. мана ба зуволачаҳо тақсим кардем. манамин тавр мо камтар дар 15 дақиқа нигоҳ медорем ки камтар варам кунад, баъд тайёр мекунем. мана барои дохилаш сипчои курини яъне мурғӣ гирифтам ва сир атёрка гузарондам барои рӯш пошидан. мана чанд дона шавад ҳамон қадар ҳасибча лозим, яъне сосиска лозим. мана зуволачаҳои мо ҳам дам гирифт. тарзи мана кушоданаш мо дарозахча шакл мекушоем. мана тавр сосискаи мо байнаш мегузорем. мана маҳкам мекунем. мана митар маҳкам мекунем. мана тарзи буриданаш. мана мо мегирем 7 қисм мебурем. мана сосискаи худашам бурем, полни хамирқати намбурем. сосиска мана полни бурида шавад. 2 мана 3 4 5 6 мана 7 дона. нигоҳ кунед фақат сосискаша буридам. мана тарзи гулкаранаш. мана якта айсум гирем. мана айсумба мегирем. айсумба мегирем. мана бояд мана мехел шавад. мо ҳамеша ин тавр кушода листба мегирем. беҳад хамираш мулоимаки нағз мебиёд барои фарзандо. тарзи резакуниш 1 2
4 5 6 7 دانه نگاه کنید سوسیسکش بریدیم خمیرش بریده شده هیچ کم نه بالا بالا هم میمونه من لیست بگرفتیم تخم میمولیم شروع تخم کنیم همشه نکنون کمتر سیر میپاشیم ما بینش به خواهید ماینز که همراه کراب کنیده میشه میتر سیر میپاشیم من بالشکامه هم پخته گرفتیم نگاه کنید چه خوش رو سرخ شد من از خنک شود بعد درونشه شکستن بینیم چه خیلی تیار شده است من چگونه میبینید بالشکای سوسیسک داری ما هم تیار شد من نموده چه پخت من پشتاش چه سوپ سرخش رو پختن من درونشه شکستن بینیم من چه آماده نگاه کنید خمیراش بیاد ملایمک برای فرزندان شما هم حتما برای نزدیکان خود و برای فرزندان خود تیار کنید کانال ما دستگیری کنید پادپیساتیا کنید و یارو دوستای دعوت کنید انشالله باز با دستگیری شما ویدیوهای بهتر و بهتر میشه خیر تا ویدیوهای آینده در پناهی خدا باشید